баъзан вақт ғам сахт мечиқама барои холӣ кардани дилам нестай одаме ки мара буфама ё ки гапҳое ҳастанд ки шахсиву ҳаётияй ба ғайри ту дига ҳеҷ кара гуфтан намешавад. ана он вақте намерасима ҷои ту холияй чӣ коре кашида ка нигонака қафо дар аҳду паймони худ накардем вафо бардошта будам ишқтама дар рӯи каф барои ман буд тозатаре садаф каседа натонистам шикоят кунам ё ки пурсамай ғами ишқ чӣ бояд кунам зиндагии ман тамома ёфтай тағйир дар охир нашитан додам дар тақдир ин ҳаёти мая ҷода рафту дармонд айби ки буд ҳамаи хелофаҳмо монд надонистам и хато ки буд ё хиёнат дака ба ҳамин мефаҳмем рӯзи қиёмат ҳаракат мекунам то ки ҳардуи мо нашем рӯбарӯ баро ки ба ҳаминам мара мекушад дарди ту рӯз ба рӯз умеде нест дига илоҷе нест дига бемаодат кӯ тоқат кӯ ту мелаям давоми ҳаёт мегузара сахттар барои ки мон бо ҳаму васпоминания аз байни мо як кас баромад бевафо ҳаром шид ишқе ки будам чӯ сафо ту фикр мекунӣ ман фикр мекунам ту ки боша ҳаниқша медона худо хела вақт мона беҳуда сарфа кардем ишқи пока пешпозада як тарафа кардем ишқам дид ки барои мо бефоидай фаҳмид ки ин тари ошиқи бекорай вақти моам тамом шид дар ин дунёмон оби равони мо хушкидай аз дарёмон биё акай пайи рӯи сафед шавем дига якдигар да ба умед нашавем ҳаракат мекунам то ки ҳардуи мо нашем рӯбарӯ баро ки ба ҳаминам мара мекушад дарди ту рӯз ба рӯз умеде нест дига илоҷе нест дига бемаодат кӯ тоқат кӯ ту мелаям давоми ҳаёт мегузара сахттар барои ки мон бо ҳаму васпоминания умеде нест дига илоҷе нест дига бемаодат кӯ тоқат кӯ ту мелаям давоми ҳаёт мегузара сахттар барои ки мон бо ҳаму васпоминания просто баъзан вақт ғам сахт мечиқама барои холӣ кардани дилам нестай одаме ки мара буфама ё ки гапҳое ҳастанд ки шахсиву ҳаётияй ба ғайри ту дига ҳеҷ кара гуфтан намешавад. ана он вақте намерасима ҷои ту холияй чӣ коре кашида ка нигонака қафо дар аҳду паймони худ накардем вафо бардошта будам ишқтама дар рӯи каф барои ман буд тозатаре садаф каседа натонистам шикоят кунам ё ки пурсамай ғами ишқ чӣ бояд кунам зиндагии ман тамома ёфтай тағйир дар охир нашитан додам дар тақдир ин ҳаёти мая ҷода